салом дӯстони азиз, сархати рӯйдодҳост. манзуратон аз студияи марказии радио Озодӣ. имрӯз 1 июл дар баробари дигар мавзӯъҳо аз мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон бо раиси вулуси ҷирга палатаи поёни парлумони Афғонистон мегӯем. сари хоҳем дошт ба маркази эмгузаронии муҳоҷирон дар Москав ва таъини ҷазо барои харидории шаҳодатномаҳои тақаллубии ваксинаи COVID-19 ва аз кӯмакхоҳии як зан хоҳем гуфт ки барои ҷарроҳии фарзандаш ба Ҳиндустон рафтаву дар он ҷо банд мондааст. аммо пеш аз ин оғоз мекунам аз он ки имрӯз дар Тоҷикистон мавсими супоридани имтиҳонҳои дохилшавӣ ба донишгоҳҳои кишвар дар маркази миллии тестӣ шурӯъ шуд. масъулини маркази миллии тестӣ мегӯянд имсол беш аз 100 000 довталаб номнавис шуда давраи асосии имтиҳонҳо тибқи ҷадвали муқарраршуда дар 47 маркази имтиҳонии 18 шаҳру ноҳияи кишвар доир мегардад. эълони натиҷаҳои имтиҳонҳо ва ба озмуни тақсимотро ёфтани довталабон то 20 июли соли ҷорӣ муайян карда мешавад. бинандагони азиз, ҳамкорони мо аз ҷараёни шурӯъи имтиҳонсупорӣ дар барномаи ахбори Озодӣ гузориши муфассалро пешниҳоди шумо хоҳанд кард. дирӯз президенти Тоҷикистон бо раиси маҷлиси намояндагон вулуси ҷиргаи шӯрои миллии Афғонистон дар душанбе мулоқот кард. Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат таъкид намудааст ки мардуми Тоҷикистон на танҳо аз назари ҷуғрофӣ, балки аз дидгоҳи муштаракоти арзишӣ низ ҳамеша дар паҳлӯи мардуми Афғонистон қарор хоҳад дошт. вобаста ба идомаи нооромиҳо дар Афғонистон ва шиддат гирифтани вазъи сиёсиву низомӣ дар ин кишвари ҳамсоя, ҷонибҳо ҳамкории амалии ду кишварро дар арсаи амнияти зарур донистанд. ҳамзамон дар ин мулоқот таъкид гардидааст ки барои мубориза бар зидди террористон ва гурӯҳҳои муташаккили қочоқи маводи мухаддир чораҳои муассир андешида шаванд. меравем ба Русия. дар он ҷо сар аз 29 июн дар шаҳри Москав маркази моякӯбии миллионҳо муҳоҷири муқими пойтахти Русия фаъолияташро оғоз намуд. дирӯз хабарнигори Reuters аз ин марказ зиёрат кард ва гузоришро дар ин бора якҷо тамошо мекунем. дар ин маркази тиббии муваққатии канори шаҳри Москав ба муҳоҷирон ваксинаи Sputnik Light пешниҳод мешавад ки бо гузаронидани якдафъаина барои ҷилавгирӣ аз бемории COVID-19 кифоят мекунад. кори мо бар пояи аризаи кордиҳандагоне ташкил шудааст ки ба раёсати тандурустии Москав муроҷиат кардаанд. бо мувофиқати ҷонибҳо созиш имзо шуда вақти муносиб барои ваксингузаронии коргарон таъин мешавад. кордиҳанда ба таври муташаккилона коргарони муҳоҷирро ин ҷо меорад ва моякӯбӣ сурат мегирад. гузаронидани ваксина барои коргарони муҳоҷир 1300 рубли русӣ, яъне наздик ба $18 амрико нарх дорад ки эҳтимолан аз тарафи кордиҳанда пардохт мешавад. мардикори узбек Усанбой хушҳол аст ки ин амалро пуштисар кард. дар ирду атроф COVID-19 сайр дорад. ман намехоҳам мубталои ин беморӣ шавам. аз ин рӯ ваксина гирифтам. ҳафтаи гузашта Кремл иброз дошт ки эҳтимол Русия то фарорасии фасли тирамоҳ ба ваксингузаронии 60% аҳолӣ муваффақ нашавад, зеро дар байни мардум таваҷҷӯҳ ба моякӯбӣ зиёд нест. русия барномаи моякӯбии миллиро дар моҳи январ шурӯъ кардааст. гузориши Искандари Хоҷамирзода буд ва дар Русия мемонем. рӯзи гузашта як мусофирбари ҳомили муҳоҷирон дар роҳи Волгоград Москав ба садама дучор шудааст. бино ба итлои сарраёсати минтақавии вазорати корҳои дохилӣ, ҳангоми ҳаракат ронанда аз ӯҳдаи идораи микроавтобус набаромада дар канори роҳ чапа мешавад. дар натиҷа аз 14 муҳоҷире ки барои кор ба саҳро мерафтанд 13 нафарашон маҷрӯҳ гардиданд. ба маҳалли садама 6 гурӯҳи ёрии таъҷилӣ сафарбар шудааст. 12 нафар аз захмиён ки 2 нафарашон зан буданд бо ҷароҳатҳои гуногун ба бемористон интиқол ёфтанд. вазъи 4 нафари онҳо вазнин арзёбӣ шуда дар шуъбаи эҳёгарӣ қарор доранд.
шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. дар русия барои харидории шаҳодатномаи тақаллубии ваксинаи COVID-19 ба зиндон маҳкум мекунанд. Андрей Клиш аз раиси кумитаи шӯрои федератсия оид ба қонунгузории конститутсионӣ дар ин бора ба РИА Новости гуфтааст. ба қавли манбаъ, харидорӣ, нигаҳдорӣ, ҳамлу нақл бо мақсади истифода ва ё фурӯши шаҳодатномаи қалбакӣ оиди гирифтани ваксина аз коронавирус то 1 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. бино ба маълумоти РБК, пешниҳоди фурӯши ин гуна ҳуҷҷатҳои тақаллубӣ 50% афзуда аз 2800 то 5000 рубл нарх доштааст. вобаста ба чунин ҳолатҳо дар Москав 24 парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. талабот ба шаҳодатномаҳои сохта баъди ҳатмӣ кардани ваксинагирии кормандони корхонаҳо зиёд гардидааст. як зани тоҷик ки бо фарзанди ноболиғаш дар Ҳиндустон банд мондааст, барои бозгашташ ба ватан аз мақомоти тоҷик кӯмак мехоҳад. Азия плюс менависад ки Марзия Сангова барои ҷарроҳии фарзандаш 2 моҳ пеш ба Ҳиндустон рафта, ҳоло бинобар қатъ шудани равои ҳавоӣ ба он кишвар имкони берун омаданро надорад. дар Тоҷикистон ин занро як духтари 7-солаи дигараш мунтазир аст. ба гуфтаи Марзия Сангова, феълан ширкати Сомон Эйр донишҷӯёни ҳиндустониро ба ватан мебарад, аммо дар роҳи бозгашт мусофир намеорад. ташкилоти ҷамъиятии дилсӯзие ки Санговаро бо духтараш барои ҷарроҳӣ ба Ҳиндустон фиристодааст мегӯяд, онҳо чандин маротиба ба вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ва сафорати ин кишвар дар Ҳиндустон муроҷиат намуданд, вале то ҳол ҷавоби аниқ нагирифтанд. дар сафорат гуфтанд ки ба ҷуз ин модару кӯдак боз 60 нафари дигар дар мондаву мунтазири бозгашт ба ватан мебошанд. хабаргузориҳои қирғизӣ менависанд ки ронандаи мошини боркаш аз Қирғизистон Виталий Шулц ҳамроҳ бо 12 ронандаи дигар тавонистааст хоки Тоҷикистонро тарк кунад. ҳафтаи гузашта сафорати Қирғизистон дар душанбе гуфта буд ки ин ронанда дар гузаргоҳи марзии Фотиҳободи Тоҷикистон бо Ӯзбекистон дар мондааст. Виталий Шулц дар суҳбат бо расонаҳо хабар дода буд ки дар баробари ӯ чандин ронандаи дигар низ наметавонанд Тоҷикистонро тарк кунанд. дар хадамоти гумруки Тоҷикистон ба бахши Қирғизии радиозодӣ гуфтанд ки мошини Виталий Шулц ба далели надоштани ҳуҷҷатҳои зарурӣ боздошт шуд. Қирғизистон аз моҳи май имсол марзҳояшро муваққатан бо Тоҷикистон баст, вале Тоҷикистон ба равои байналмилалии ронандагони Қирғизистон ҳеҷ гуна маҳдудияте ҷорӣ накардааст. барномаро идома медиҳам. дар чанд рӯзи ахир марзбонони Литва 3 гурӯҳи муҳоҷирони ғайриқонуниро боздошт кардаанд. бино ба иттилои хадамоти ҳифзи марзи давлатии Литва, 36 шаҳрванди хориҷӣ кӯшиш доштанд тариқи Беларус марзро ғайриқонунӣ убур намоянд. дар миёни онҳо шаҳрвандони Тоҷикистон, Туркия, Эрон ва Русия буданд. зодагони Эрону Туркия аз мақомоти Литва дархости паноҳандагӣ намуданд. зиёд шудани шумораи муҳоҷирони ғайриқонунӣ боис гардид ки Литва чораҳои амниятиро дар марз бо Беларус тақвият бахшад. марзбонони ин кишвар мегӯянд соли ҷорӣ аз кӯшиши убури ғайриқонунии марз аз сӯи 600 атбои хориҷӣ ҷилавгирӣ карданд. ин рақам дар муқоиса бо соли гузашта тақрибан 7 маротиба бештар будааст. аз миёни боздоштшудаҳо 6 нафарашон шаҳрванди Тоҷикистон гуфта мешаванд. дар Тоҷикистон аз 29 июн марҳилаи дуввуми эмгузаронии кӯдакони то 6 сола бар зидди фалат шурӯъ шуд. ба гуфтаи Вазорати тандурустӣ, эмгузаронӣ то 5 июл идома карда, ин дафъа бояд тақрибан 1 400 000 кӯдак алайҳи беморӣ ваксина бигиранд. Вазорат аз тамоми шаҳрвандон даъват мекунад ки ҳатман кӯдакони худро барои гирифтани ваксина ба марказҳои саломатӣ ҳозир кунанд. созмони ҷаҳонии тандурустӣ моҳи март хабар дод ки дар Тоҷикистон кам аз 6 мавриди гирифтории кӯдакон ба фалаҷи атфолро сабт карданд. моҳи майи имсол созмони мазкур дар якҷоягӣ бо бунёди атфоли Созмони Милали Муттаҳид ба Тоҷикистон беш аз 4 миллион воя ваксинаи зидди фалаҷи кӯдаконро ворид карда буд.
و بینندگان گرامی اکنون برای شما درباره قرب رسمی اسعار خارجی در تاجیکستان اطلاع میدیم. امروز 1 ایول بانک ملی $1 و 11 سومونی و 32 درم و 1 یورو 13 سومونی و 44 درم تعیین کرده است. قرب 1000 روبل روسی امروز 154 سومونی و 90 درم نرخ‌گذاری شده است. دوستان عزیز، با سپاس از یکایک شما که تا این لحظه برنامه ما را همراهی کردید. ما همچنان منتظر نوارهایتان هستیم. فردا با خبرهای نو در خدمتتان قرار خواهم گرفت. تا دیدار نوبتی خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.